ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаани доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1. ин боша крем-фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риши мӯйсарбарорӣ ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Президенти UFC Дана Уайт Чарлз Оливейраро ҷанговари ҳақиқӣ номид ва гуфт ки бе ягон камбудӣ ӯ муҳориба зидди Ислам Махачевро дар Абу-Даби қабул кард. Чарлз Оливейра яке аз беҳтарин шахсоне ҳаст ки ман дар ҳаёти худ ҳамкорӣ кардагиём. Вақте ки мо гуфтушунидҳо гузарондем, ӯ ҷанговари ҳақиқист ва барои мо ягон маротиба мушкил набуд барои ӯро маҷбур кардан ки муҳорибаро қабул кунад. ӯ доимо барои ҷанг тайёр аст. аоиди муҳорибаи ӯ зидди ислам боша, пас Ҳабиб Нурмагомедов доимо мегӯяд ки Ислам Махачев беҳтарин ҷангори вазни сабук дар ҷаҳон аст ва ӯ чемпиони навбатӣ мешавад ва ӯ ҳамаи рақибони худро бе мушкилӣ мезанад. Барои ин чиз Ислам бояд аввал Чарлз Оливейраро гузарад. Оливейра рақиби оддӣ нест, ӯ ҷангори ҳақиқист. Расман ӯ чемпион нест, аммо барои ҳамаи мо ӯ чемпион аст. ман бесаброна ин муҳорибаро интизорам, гуфтааст Уайт. ва дӯстон, ман бо суханҳои Дана Уайт розӣ мешавам. Чарлз Оливейра рақиби оддӣ нест ва айни замон Чарлз Оливейра барои Ислам Махачев аз ҳама рақиби сахт хоҳад шуд, чунки Оливейра ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хеле сахт ва хеле хатарнок аст. ҳамчунин Ислам барои Чарлз аз ҳама рақиби хатарнок аст. барои ҳамин ғолиби ин муҳориба дар ҳақиқат беҳтарин ҷангори вазни сабуки UFC хоҳад шуд. аммо дар ин муҳориба ки ғолиб мешавад, албатта ки ҳеҷ кас намедонад. лекин ба ҳар ҳол одамо дар ин муҳориба барои худ ин ё он ҷангварро ғолиб мешуморанд. масалан, яке аз топови ҷангварони вазни сабуки UFC, рақиби пешинаи Чарлз Оливейра ва чемпиони пешинаи Беллатор Майкл Чендлер гуфт ки дар ин муҳориба киро ғолиб мебинад. ман ба ғалабаи Оливейра боварӣ дорам. ба назари ман ӯ вазифаи худро хуб иҷро мекунад. ман гуфтанӣ нестам ки Ислам ҷангвари сахт нест ва гуфтанӣ нестам ки ӯ дар оянда чемпион шуда наметавонад. аммо ман ягон сабаб намебинам ки барои чӣ Оливейра дар ин муҳориба андердог аст. Чарлз дар ҳамаи муҳорибаҳои охири худ ҳамаи рақибони худро ба ғайр аз Тони Фергюсон фавран шикаст додааст. ӯ аз ҷангвари каммашҳур буда хеле ба боло рафта чемпион шуд ва мо бояд ин чизро эҳтиром кунем. ман фикр мекунам ки Оливейра Исламро фавран шикаст медиҳад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки муҳориба барои камарбанди вазни сабуки UFC байни Чарлз Оливейра ва Ислам Махачев рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 баргузор мегардад. аоиди худи Чендлер боша, пас аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии ӯ Дастин Порье мешавад. ҳозирачда ин чиз расман эълон шудагӣ нест, танҳо овозаҳо аст. дӯстон, аллакай шаби 3 ба 31 июл турнири калони UFC 277 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва боз якчанд муҳорибаҳои беҳтарин хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнир, муҳориба байни занҳо, реванш байни чемпионка Ҷулиан Пеня ва довталаб Аманда Нунес хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳориба дар вазни 57 килограмм барои камарбанди муваққатӣ байни чемпиони пешина Брендан Морено ва топови ҷангвар Кайкара Франс хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Дерек Луис ва Сергей Павлович мешавад ва боз муҳорибаи довталабӣ дар вазни ним вазнин байни Магомед Анкалаев ва Энтони Смит хоҳад шуд. ва дӯстон, пеш аз турнир мо ба шумо маълумоти пурратар медиҳем ки соати чанд дар куҷо ва чӣ гуна ин турнирро тамошо карда метавонед. барои ҳамин дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои муҳим бохабар бошед. шаби гузашта яке аз ҷангварони пешинаи вазни ним сабуки UFC, ҷангвари дурахшон Забит Магомедшарипов гуфт ки барои чӣ аз муҳорибаҳо рафт ва дигар баромад кардан намехоҳад. дар аввал аз сабаби отказҳо ман 2 сол ҷангида натонистам.
ва баъд осебҳо пайдо шуданд. ман бемор шудам ва худро барқарор карда натавонистам. аммо бисёртар сабаб ҷангҳо буд, чунки ман ҷангида натонистам. онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ надоданд. ягон чиз ваъда медоданд, аммо тамоман дигар кор мекарданд. аз тарафи UFC бисёр ваъдаҳо буд, аммо онҳо ин ваъдаҳои худро иҷро накарданд ва аз ҳамин сабаб ман барои онҳо ғазабнок шудам, гуфтааст Магомедшарипов. хотиррасон мекунем ки Забит Магомедшарипов чанд муддат пеш расман эълон кард ки карьераи касбии худро ба анҷом расонд ва акнун ӯ дигар баромад намекунад. мо ба Забит Магомедшарипов бурдборӣ хоҳонем ва ба ҳар коре ки ӯ машғул мешавад муваффақият орзумандем. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидотона нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.